дуруд азизон, дар ин навор ҷолибтарин рӯйдоду воқеаҳоро манзури шумо мегардонем. Алберт Эйнштейн бо ҳама бузургие ки шарафёб гардидааст, то 9 солагӣ ҳарфҳоро дуруст талаффуз кардан наметавонист. То ҳадде ки падару модар фикр кардан фарзандашон ноқисулақл аст. Вале бинед ки бо мурури замон Эйнштейн ба боақлтарин одамони сайёраи Замин табдил ёфт. бовар нокарданист, вале далел аст ки боре аз Эйнштейн хоҳиш намуданд ки номзадиашро ба мансаби президенти Израил гузорад. олими оламшумул таклифи ҷонибдононашро рад карда гуфтааст: ман худро сиёсатмадори бо таҷриба намеҳисобам. чун анъанатӯи шоҳзодо ҳамеша аз ҷониби мардум мавриди таваҷҷӯҳи бештар қарор мегиранд. базми арӯсии шоҳзода Уильям ва Кейт Милтон низ албатта истисно нест. бовар нокарданист, аммо далел аст ки тӯи ин ду дилдода аз рӯи теъдоди бинандагон ба китоби рекордҳои Гиннес ворид шудааст. бале, ҷои тааҷҷуб аст, вале дар ҳақиқат онро дар як вақт 2 миллиард одам тамошо кардаанд. дӯстон, ҷои дидаҳои шунидаед ки норасоӣ ҳам шӯҳрат биёрад. агар шумо гумон кунед ки барои рӯзноманигор ё нависанда шудан ҳадди ақал хаду савод лозим аст, сахт иштибоҳ мекунед. ин фарзияро зиндагӣ ва фаъолияти нависандаи даниягӣ, афсонанависи машҳури олам Ҳанс Кристиан Андерсен ба куллӣ рад мекунад. гафсари он аст ки ӯ имло, яъне тарзи дуруст навиштани калимаро намедонист. ба иллати ин ҷурм азият мекашид, зеро маҳз ба ҳамин хотир чопхонаҳо навиштаҳояшро бармегардонданд. аз ин рӯ Андерсен маҷбур буд ки бо маблағи зиёд мусаҳҳиҳи варзидаро киро гирад. бо вуҷуди ин норасоӣ ӯ таи солҳои фаъолияти пурмаҳсулаш 3342 асар эҷод намуда ба 125 забони олам тарҷума кардааст. бостоншиносон дар қаъри биёбон аҳроми боҳашамате пайдо карданд, вале ба киву кадом сулола тааллуқ доштанаш барояшон муаммо буд. баъди андешаи тӯлонӣ ба хулоса меоянд ки аз масъулони андоз кӯмак хоҳанд. 3 нафар аз хадамоти андоз ба шиму кастуми сиёҳ 3 соат дар роҳи аҳром монда машварат мекунанд. ниҳоят хеле мондаву хаста берун омада мужда медиҳанд ки аҳром ба амандхотаби 23 дахл доштааст. яке аз бостоншиносон ҳайрон шуда мепурсад: инро чӣ гуна маълум кардед? мегӯянд худаш қоил шуд. ҳатто гуфт ки бобояш то ҳол аз андоз қарздор будааст. Сталин кӯчаҳои Москваи баъди ҷангиро тамошо мекард ки чашмаш ба тали ҳезум дар назди калисои масеҳӣ Спаса на Бору, ки яке аз шоҳкориҳои асри 15 ба ҳисоб меафтад. амр медиҳад ки зуд аз пеши чашмам нобуд кунед. масъулони шахшуда дарк намекунанд ки Сталин чиро дар назар дошт. барои ҳамин ҳезумҳоро ҳамон лаҳза ба мошин бор мекунанду калисоро субҳи барвақт мекучонанд. як сухани нек метавонад 3 моҳи зимистонро гарм кунад. ғамро мисли либоси дарида бояд дар хона монд. ҳар кори аз дастатон меомадаро кунед ва боқимондаро ба тақдир гузоред.